Агар қалби инсон фосид ва табоҳ шавад, тамоми бадани инсон фосид мешавад. Чӣ тавре ки Паёмбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармудаанд: бидонед, ки дар бадан пораи гӯште аст, ки агар ислоҳ шавад, тамоми бадан ислоҳ мешавад ва агар табоҳу фосид шавад, тамоми баданро ба фасод ва табоҳӣ мекашад. Огоҳ бошед, ки он пораи гӯшт қалб аст. Ин ҳадисро Бухориву Муслим ва Ибни Моҷа аз Нуъмон ибни Башир разияллоҳу анҳу ривоят кардаанд. Бале, бародарони азиз, ислоҳ шудани амалҳои инсон вобаста ба ислоҳ шудани қалби ӯст, ки ҳамеша аз ӯ амалҳои неку солеҳ содир мешавад, ва фосид шудани амалҳои инсон низ вобаста ба фосид шудани қалби ӯст, ки ҳамеша аз ӯ корҳои баду нораво содир мешавад. Бародарону хоҳарони азиз, қалбҳоятонро бо тоату ибодат ва бо зикру тиловати Қуръон ва дурӣ аз гуноҳон ислоҳ намоед, то тамоми бадани шумо ислоҳ шавад ва амалҳои нек аз шумо содир шавад. Хусусан аз чаҳор чизе, ки қалбро фосид мекунад, қалбҳоятонро пок созед, яъне аз кинаву ҳасад ва бахиливу душманӣ парҳез намоед, ки инҳо қалбро мемиронанд ва фосид мекунанд. Худоё, барои мо қалби салим насибу рӯзӣ бифармо ва қалбҳои моро ба салоҳ биёр. Амин я раббалъоламин. Вассаламу ала ман иттабаа алҳуда. Дорам гуноҳи беадад, ё Раб, маро расво макун. Аз лутфи ту хоҳам мадад, ё Раб, маро расво макун. Ай Холиқи арзу само, ай мушфиқи шоҳу гадо, ҷурми маро манмо ба мо, ё Раб, маро расво макун. Номам ба шайхӣ шуд алам сӯзад.